3 روز инҷониб дар шаҳри шимолӣ Тузлаи кишвари Босния ва Ҳерсеговина коргарони ба хашм омада ҳамроҳ бо гурӯҳҳои ҷавонон бар зидди сармоядорӣ, фасод ва иқтисоди заиф эътироз мекунанд. Гирдомадагон бинои ҳукумати маҳаллиро оташ зада, моликияти мақомотро аз тирезаҳо ҳаво доданд. Дар ин эътирозҳо даҳҳо нафар захм бардоштанд. Дар шаҳрҳои дигари Босния ва ҳамчунон пойтахти Сараево гирдиҳамоиҳои ҳаводорони эътирози Тузла роиҷ шуд. дар Киев фаъолони ҷунбишҳои мухолифи ҳукумати Украина дар рӯбарӯи бинои додстонии кулҷамъ омада талаб карданд, ки 200 эътирозгари зидди ҳукуматӣ, ки чанд ҳафта боз дар зиндон нигаҳ дошта мешаванд, раҳо гарданд. Боздоштшудаҳо бо даст доштан дар хушунатҳои ахири Украина муттаҳам мешаванд. дар Покистон собиқ президенти ин кишвар генерал Парвиз Мушарраф ба муҳокимаи додгоҳ ҳозир нашуд. Мушарраф барои хиёнат ба ватан муттаҳам шуда, мурофиаи вай бо сабабҳои амниятӣ дар бинои Китобхонаи миллии Покистон дар шаҳри Исломобод ҷараён дорад. Вакилони Мушарраф иброз доштанд, ки собиқ президенти Покистон феълан дар шифохона буда 18 феврал ба додгоҳ меояд. Агар ҷурми Мушарраф собит шавад, ӯ имкон дорад ба эъдом маҳкум шавад. дар шаҳри Пешавар мусалмонони шиамазҳаб бар зидди ҳамлаҳои маргталабона гирдиҳамоӣ ташкил карданд. ҳафтаи равон дар назди масҷиди онҳо дар Пешавар ҳамлаи маргталабона ба вуқӯъ пайваст. ҷамъомадагон бо шиорҳои зидди ҳукумат ва зидди «Толибон» раҳпаймоӣ карданд. Ба қавли онҳо, ҳукуматҳои федералӣ ва вилоятӣ натавонистанд амнияти онҳоро таъмин кунанд. дар Тотористони Русия бо ширкати 500 навраси қавми Тотор, ки аслан пайрави дини православии насронӣ мебошанд, ҷашнвораи оҳангу тарона барпо шуд. дар саросари Русия беш аз 35 000 тотори пайрави дини насронӣ ба сар мебаранд. онҳо бо оҳангҳо ва либоспӯшии хоси худ машҳур ҳастанд.